кӯдакону наврасони зиёде имрӯзҳо новобаста аз хурдсолиашон ба варзиш майлу рағбат доранд ва мехоҳанд аз овони кӯдакӣ ба дастовардҳои беназир ноил шаванд. албатта барои муваффақ шудани чунин наврасон онҳоро мебояд ки ҳамеша дастгирӣ намуд, чунки онҳо метавонанд дар оянда чеҳраҳои асили варзиши меҳан гарданд ва номбардори давлату миллати хеш бошанд. ин навбат барои пайдо кардани қаҳрамони барнома мо як навраси умедбахшро бо номи Ардашер Иброҳимзода интихоб намудем. ӯ аз ҷумлаи наврасоне ба ҳисоб меравад ки новобаста аз 8 сол доштанаш навъи варзиши ҷудоро интихоб кардааст ва таи 2 сол мешавад ки ба тамрин машғул аст. Ардашер то имрӯз дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардаасту ҳунарнамоии арзанда нишон додааст ва мехоҳад дар оянда ҳам ба дастовардҳои беҳтарин аз ин риштаи варзиш ноил шавад. شوقی من با جلوم در کوچه گوشتینگیری میکردیم در همینجا پیدا شد. من پدرم رو گفتم که من رو با گوشتین بر بعد پدرم من رو گرفت با گوشتین برد در زلی سیمین آبی داد. من طولی 2 سال میشه در تلالی سیمین آبی مشق تمرین میکنم. ардашер ҳар пагоҳӣ баъди аз хоб хестан сараввал ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ машғул мешавад. ӯ ин корро ҳамарӯза иҷро мекунад ва ҳатто дар вақтҳои холигиаш ҳам дар хона пайи анҷом додани тамринҳо мешавад. новобаста аз наврасиаш Ардашер орзуҳои бузург дорад. аз ин рӯ ӯ рӯзро рӯз ва шабро шаб нагуфта дар талош аст. фарзанди ман дар ин намуди гӯштини ҷудо тӯли 2 сол шид ки машқу тамрин мекунад. фарзанди ман дар толори варзиши Саймумин Обидов тӯли 2 сол аст ки машқу тамрин мекунад. ба хеле ҷойҳои намоён ишғол кардааст. 6 та медали аввал дорад. мо ҳар як медали ӯро қадр карда ифтихорномаи ӯро мо орзу дорем ки ҳамин фарзанди мо ба қуллаҳои баланд бирасад. фахри мо ҳаст ки фарзанди мо чунин ҷудокор аст, гӯштингир аст, паҳлавон аст. мехоҳам ки дар оянда дар берун аз кишвар машқу ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бираваду ба ҷойҳои намоёнро ишғол кунад. айни ҳол Ардашер дар синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 122 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. ӯ дар баробари ба куштин машғул буданаш дар дарсҳо низ бисёр бачаи фаъол аст ва ҳамеша кӯшиш мекунад ки дар оянда яке аз чеҳраҳои муваффақ гардад. иброҳимзода Ардашерҷон бисёр ҳам бачаи фаъол мебошад. дар дарсҳо ҳар рӯз бо тайёрии ҷиддӣ омада, яъне фаъолона иштирок намуда бо баҳои хубу аъло
дарсро ҷавоб медиҳад. Ман ба Иброҳимзода Ардашер орзу ва таманно дорам ки дар оянда Иброҳимзода Ардашер як ҷойҳои намоёнро дар арсаи миллат, яъне дар арсаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойҳои намоёнро ишғол намуда парчамбардори давлати мо гардад. имрӯзҳо ба ҳамагон маълум аст ки шароит дар муассиса бениҳоят хуб аст. шогирдони мо бо тамоми таҷҳизотҳои варзишӣ ва инчунин дар мусобиқаҳои варзишӣ чӣ дар дохил ва чӣ дар берун аз кишвар фаъолона иштирок менамоянд, сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. аз ҷумла шогирди мо Ардашер ки новобаста аз синни солаш ки хурдсол аст, дар варзишгоҳ дар риштаи ҷудо машғул буда ба гирифтани медалу ифтихорномаҳо сазовор гардидааст. мо дар оянда барои шогирдамон барор мехоҳем, то ки дар оянда ифтихори мо гардад, ифтихори муассиса, ифтихори кулли ҷумҳурии Тоҷикистон гардад ва дар оянда мо умедҳои зиёд дорем ки Ардашер номи миллати худ, парчами давлати худро дар арсаи ҷаҳонӣ боло мебардорад. вақте ки мо ба синфашон рафтем, омӯзгорон ва ҳамсабақонаш аз ӯ васф мекарданд. ба гуфтаи ҳамсабақонаш ӯ ҳамавақт ба дарсҳо бо тайёрӣ меояд. аз ин рӯ устодони муассиса аз доштани чунин шогирд ифтихор доранду ҳамеша орзуи муваффақ шуданашро мекунанд. Ардашер ман ягон чиро дар вақти дарс надонам, аз Ардашер мепурсам, Ардашер ба ман мегӯяд, ёрӣ медиҳад. Ардашер бисёр бачаи хуб аст. ман фахр мекунам ки чунин ҳамсинф дорам. мо ҳамсинф дорем ки ӯ фақат дар ҳамаи дарсҳо фаъол мехонад, дар ҳамаи дарсҳо тайёр аст. ӯ дар варзиш ҳам ишғол аст. мо ифтихор мекунем ки ин хел ҳамсинфи хуб дорем. Ардашер ҳамсинфи мо ба доно аст ва ба варзиш ҳам меравад. дар оянда таманно мекунам ки Ардашер ба қуллаҳои баланди варзишӣ бирасад. ман Ардашер дӯсти наздикам, ҳам аз дарс ҷавоб мешавам. ҳар рӯз қатъи Ардашер ҷурам ба хона меравам. ман мехоҳам ки мисли ҷурам Ардашер варзишгор шавам ва дар оянда мехоҳам ки ранги он медалҳои якумҷора гирам. ҳамин тавр баъди анҷоми дарсҳояш Ардашер ба хона мераваду пайи дигар корҳо мешавад. шуғли дӯстдоштаи ӯ бо ҳайвонҳо вақт гузарондан мебошад. Ардашер бозӣ карданро бо чунин ҷонварон зиёд дӯст медорад ва тибқи гуфтаҳояш машғул шудан бо онҳо ӯро ором мекунанд. Ардашер ба футболбозиро нағз мебинад, бо амрӯи ҳамсояҳо иҷа ҳастанд, бисёртар футбол бозӣ мекунад. хай кӯдакай ҳамаи чизои кӯдакӣ қатъи ҳавас дорад. ҳайвонҳоро нағз мебинад, ҳамаи корҳоро машғул аст. бачаи кунҷков аст. иҷаро мекунад, иҷа ягон чиз соз канам, ман ин хекнам, ман ӯ хекнам, ягон машғул мешавад. ҳамин Ардашер худаш завқ пайдо кард. ман маҳорати гӯштингирӣ надорам. ягон нестай оила монда неста мехел паҳлавони гӯштин бояд бигем гӯштингир бошад ё чӣ бошад, нест. худаш ки шавқу завқ пайдо кард,
ман мира бурдум худмам шавқ пайдо кардам ҳар як мусобиқаи ҳамида ман худам мерам ки мебинам ки чиқо мекунад чихе мекунад ин хеб айрӯи Ардашер шида ман ҳамаи паҳлавониро озӣ мешиносам ҳамаи усулора ёд гирифтам қариб ана ин усула кор кун аз Ардашер ин усула аввал ягон тасаввурот надоштам ман ки ҳамин гӯштин чӣ хел гӯштин аст ё чиқо мекунӣ ҳама мегуфтам ки паҳлавон биромад майдон да меқапа меғалтона ё ягон ки не ки ин дар асли хел машқу тамрин кардиу ки ба чиз машғул шуди баъд мефаҳми як дунёи дигар ай ана михел фарзанди мо ба ҳамин гӯштин ҷудо машғул шудем мо ҳам як чиз ба Гранд Слам ба Гран При ҳама ҳами то варзишгарои хориҷи кишвара мешиносем ки ҳозир ки ҳастанд чӣ ҳастанд кадом усул қати ғалтон чӣ хор кард ҳаминора хотири фарзанди намерои фарзанди мо ҳам ба ёд гирифтему ба гӯштингирӣ завқ пайдо кардем. сипас Ардашер омодагӣ мегираду баъд тамрин меравад. ӯ давоми 2 сол мешавад ки зери роҳнамоии мураббиаш Саидмумин Обидов машқ мекунад ва нозукиҳои ин риштаи варзишро меомӯзад. Ардашер тӯли 2 сол мешавад ки дар назди ман тамрин менамояд аз 6 солагӣ. Бисёр як навраси чолок мебошад ва ман аз ӯ умедҳои зиёд дорам ки дар оянда парчамбардори ҳамин давлат ҳамин миллат мешавад. Дар муддати 2 сол мешавад ки дар назди ман тамрин намуда истодааст ва дар кадом мусобиқаҳое ки мо Ардашерро сафарбар кардем ва мусобиқаҳо бурдем дар он ҷо сазовор медал тилло гашт ба ин наврасон. Мо аз ин Ардашер умедҳои зиёд дорем ки дар оянда варзишгари хуб мешавад ба мисли Хоҷазода Берӯз, Сомон Маҳмадбеков, Теймур Раимов ояндаи хуб дорад. дар ин толор дар як ҳафта ин наврасон 5 рӯз ба тамрин машғул мешаванд. мураббӣ ба онҳо нозукиҳои ин риштаи варзишро меомӯзонад ва барои рушд кардани онҳо ҳамеша дар талош аст. дар баробари ин кӯдакону наврасон ҳам кӯшиш мекунанд ки хуб тамрин намуда дар оянда ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. طولی 2 سال میشود که با اردشیر مشق و تمرین میکنم. اردشیر بچه خوب است و به هر روز با مشق تمرین میدهد. من با او مشق میکنم. من با همراه اردشیر چندین مسابقه ها اشتراک کردم. ما میخواهیم که در آینده بیرون از تاجیکستان اشتراک کنیم و سزاواری جایهای نمایان شویم. استاد با ما همه نزدیکی‌های این مشق زودا را میفهماند. یکی از کودکان بالیاقت که اردشیر میباشد طول 2 سال مشق کرده است و در مسابقه ها جایهای نمایان را اشغال کرده است. اما ما در آینده میخواهیم که پرچم بردار ملت باشیم. машқҳои ин кӯдакон бисёр ҷолиб ва зебо сурат мегирад. онҳо аввалин дараҷа пай гарм кардани бадан кӯшиш мекунанд ва сипас пай аз худ кардани усулҳо мешаванд. ҳамаи онҳо дар пеши худ мақсад гузоштаанд ки дар ҷодаи интихоб кардаашон пирӯз гарданд. ардашер ҳам бо азму иродаи қавӣ миёни ин гурӯҳи наврасон дар талоши муваффақ шудан аст.
тамринҳои мо асос дар се баст ҳастанд. Тамрини наврасон баъд аз нисфи рӯзиро дар бар мегиранд аз соати 4 то 6. тамринҳо бисёр дар сатҳи хуб ҳастанд. Мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки куштини миллӣ ва ҷудоро барои наврасон меомӯзонем. Ҳадафи асоси мо ҳамин аст ки варзишгарон дар сатҳи байналмилалӣ парчамбардори ҳамин давлату ҳамин миллат шаванд. дар миёни мо яке аз кӯдакони хурдсол ин ардашир мебошад ки ӯ бо мо дар ҳар гуна мусобиқаҳо иштирок кардааст ва сазоворҳои ҷои аввал гаштааст ва мо мехоҳем ки ӯ дар оянда чемпиони ҷаҳон шавад. миёни ин ҳама наврасон ардашер аллакай бо дастовардҳое ки то ин дам дар мусобиқаҳои иштирок кардааш ба даст овардааст ҷойгоҳи худро дорад. агар ба гӯшаи дастовардҳои ӯ нигарем, чун варзишгарони касбӣ соҳиби натиҷаҳои назаррас гаштаасту барои расидан ба қуллаи мақсуд қадам мезанад. тавре ки худи ардашер қайд намуд, орзуи асосияш иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ аст ва ӯ аз ҳоло барои расидан ба ин дастоварди бузург талош карда истодааст. дар давоми 2 сол ман 6 мусобиқа рафтам. 6 мусобиқа дар тоҷикистони худам ошидааст. ман дар ҳамаи онҳо ҷойи аввал гирифтам. ман мехоҳам ранги берӯзи хоҷазода гӯштингир шавам. ман бо мураббиям Саймин Обидов машқу тамринҳоро ҷиддӣ гузарондем. ман мехоҳам дар бозиҳои олимпӣ ҷойҳои аввалро гирам. кули 2 сол мешавад ки бо ҳамроҳии додарам дар инҷо машқ мекунем ки ман ба додарам фахр мекунам ки он дар чандин мусобиқаҳо сазовор ҷои аввал гаштааст ки ман мехоҳам ӯ аз берун аз кишвар сазовори ҷои аввал шавад. таманноти ман амин аст ки ҳамчун падар ки бигзор фарзанди ман ами касба интихоб кардааст, ба қуллаҳои баланди ами касб бирасад. таманноти ҳар як падар чи аст ки фарзанди ман як намуна бошад, як ифтихори ман бошад, ки ҳамчун вақте ки дар як мусобиқа, дар як майдон ё дар як номе ки оилаи ман баланд мешавад, иброҳимзода ардашер ки гуфтанд, ин барои оилаи мо як ифтихор аст. оле ку аз беруни давлат ки бирояд ки иброҳимзода ардашер бугате ба ватан медал биёраду парчамро бардорад, ин аллакай шодии мо беҳаду беканор аст. барои муваффақ шудани ардашер падараш ӯро бисёр дастгирӣ мекунад ва умеди калон дорад ки рӯзе мерасаду иштироки писарашро дар бозиҳои олимпӣ мебинад. дар ин пайроҳа ба ин навраси матинирода муваффақиятҳои беохирро орзумандем.